дастаҳои регар тадази тоҷикистон ва аҳали туркманистон бозии хешро дар марҳилаи плей-оффи интихобии лигаи қаҳрамонҳои дуи осиё баргузор карданд. нерӯсанҷии дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри турсунзода доир гардида ба суди футболбозони аҳали туркманистон хотима ёфт. футболбозони регар тадаст дар қисми аввал аз ҳариф дида беҳтар ҳунарнамоӣ карданд. онҳо дар 45 дақиқа чанд имконияти хуби голзаниро аз даст доданд. қисми дуюми рақобат низ бо ҳуҷумҳои тарафайн сурат гирифт. дар дақиқаи 62 вохӯре бозигарони аҳал аввалин шуда ба задани гол муваффақ гардиданд. бактияр гургенов ҳимоятгари дастаи аҳал аз партофти Элман Тагаев истифода намуда бо зарбаи сар тӯбро вориди дарвозаи регар тадаст кард ва дастаашро дар ҷараёни рақобати мазкур ба пеш баровард. аммо шодию нишоти футболбозони туркманистон дери дома накард, зеро бо гузораи ҳамагии 2 дақиқа Давид Атсам ҳимоятгари камерунии дастаи регар тадаст аз масофаи дур бо зарбаи қавӣ ва нишонраси хеш голи зебоеро таслими дарвозаи аҳал намуда таносубро барқарор кард. дар дақиқаи 82 вохӯрӣ пас аз як ҳамлаи бобарор футболбозони аҳал голи дуюм ва ғалабаовари хешро вориди дарвозаи дастаи регар тадаст намуданд. Сулейман Мирзоев бозигари аҳал аз партофти Ҳак Муҳаммед Башимов истифода намуда аз миёни ду ҳимоятгари регар тадаст ба осонӣ ба задани гол муваффақ омад. дар идома ҳарчанд шогирдони Алишер Тухтаев талош намуданд то ҳадди аққал ҳисобро баробар намоянд, аммо ҳама заҳмату талоши онҳо бидуни натиҷа ба анҷом расид ва бозӣ барои ба даст овардани роҳхати марҳилаи гурӯҳии лигаи қаҳрамонҳои дуи осиё бо ҳисоби 1-2 ба суди аҳали Туркманистон ба анҷом расид. бо ҳамин тартиб тими регар тадази тоҷикистон ҳаққи иштирок дар марҳилаи гурӯҳӣ ин мусобиқаи бонуфузи қоравиро аз даст дод. тими аҳал бошад муборизаро барои ба даст овардани ҷоизаи асосии мусобиқа идома медиҳад. дар ин мусобиқа акнун танҳо тоҷикистонро қаҳрамони бисёркаратаи кишвар Истиқлоли шаҳри Душанбе намояндагӣ мекунад.